собиқ футболбози бошгоҳи маъруфи барселона ва тими миллии испания Луис Гарсия аз иқдоми Федератсияи футболи Тоҷикистон миннатпазирӣ намуд. Ёдовар мешавем ки даври дуюми чемпионати кишвар таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонро на танҳо бо голҳои зебои худ, балки бо овезае ки Испания сабур бош Тоҷикистон дар канори шумост ҷалб сохт. ҳамкорони мо дар ин бора маълумоти бештар доранд. имрӯзҳо ҷомеаи ҷаҳонӣ диққати худро ба Тоҷикистон равона кардааст. Саҳиҳтараш футболи тоҷик вирди забони на танҳо қитъаи Осиё, балки Аврупову Амрико низ гаштааст. Айни замон саросари ҷаҳонро бемории сироятии коронавирус фаро гирифтаасту ҳамаи чорабиниҳои варзишӣ лағв гардидаанд. ба бахти мо бо шукргузорӣ аз фазои орому ободи кишвар Федератсияи футболи Тоҷикистон мусобиқоти Лигаи олии кишварро бароҳ монд ки сокинони он сӯи уқёнус низ барои тамошои футболи тоҷик мароқ зоҳир намуданд. бо дарки ин масъала Федератсияи футболи Тоҷикистон ба мардуми дӯсти Испания паём фиристод. дар бозиҳои даври дуюми мусобиқоти Лигаи олии Тоҷикистон миёни дастаҳои Локомотив Помир бо Душанбе 83 ва Истиқлол бо клуби марказии варзиш Артиш дар варзишгоҳ шиори «Қавӣ бош Испания, Тоҷикистон дар канори туст» насб гардид. овезон кардани шиори мазкур ин охири кор набуд, зеро ҳаракати футболбозони Истиқлол баъд аз задани гол таъсирбахш гардид. бахусус Алишер Ҷалилов бо ҷамъи ҳамдастагонаш барои солимии мардуми Испания даст ба дуо бардоштанд. ҳолати дигаре ки месазад ёдовар шуд, ин Шеридин Бобоев буд ки дар ҳолати истиқбол аз голи задааш пироҳани худро бо навиштаҷоте намоиш дод. он ҷумлаҳо аз дастгирии мардуми тоҷик ба Испания дар ҳолати мушкил дарак медод. чунин амали варзишгарони тоҷик расонаҳои испанию чеҳраҳои шинохтаи футболи ин кишвари аврупоиро бетаваҷҷӯҳ гузошта натавонист. ёдовар мешавем ки бозиҳои Лигаи олии кишвар дар сомонаи испанӣ as.com ба таври мустақим пахш мешаванд. ин аст ки испаниҳо паёми тоҷиконро дида дар саҳифаҳои худ ҷавобия нашр намуданд. дар сомонаи мазкур бозии футболи Лигаи олиро зиёда аз 20 000 нафар мустақиман тамошо карда, худи хабарро бошад зиёда аз 1 миллион нафар хондааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки футболи тоҷикро на танҳо дар Испания, балки дар дигар давлатҳои аврупоӣ низ тамошо кардаанд. нашрияи бузурги испании Марка дар саҳифаи худ таҳти сарлавҳаи «Ташаккур Тоҷикистон барои он ки аз Испания зимни бозии Лигаи олӣ ёдовар шудед» мавод интишор кард. ҳамчунин рӯзномаи Вангуардия низ иқдоми мазкурро дастгирӣ намуда аз таваҷҷӯҳи испаниҳо ба футболи тоҷик ёдовар шуд. дар ҳоле ки чунин рӯзномаву сомонаҳои кишвари Испания аз навгониҳои футболи тоҷик хабар медиҳад, мардуми кишварҳои дурдасттарини ҷаҳон нисбати Тоҷикистон таваҷҷӯҳ пайдо карданд. метавон гуфт ки футбол рукни аввалиндараҷаи худ муаррифии миллатро ба ҷо овард.